дар ҳама вақту замон одамо аз чизе метарсиданд ки ӯро фаҳмонда ё ин ки фаҳмида наметонистанд ва то замони имрӯзаи мора бисёр чизҳоро фаҳмида намешавад ва ҳатто учониҳо ҳам фаҳмонда наметонанд ва аз ҳамин хотир ин чизҳо ба одамо як ҳиссиёти тарс меорад. Бале бародаро, дар видеои имрӯза тамошо мекунем якчанд чизҳои хеле ҳам даҳшатноку ғайриоддии тарснокеро ки на ҳама одам фаҳмонда метавонад, аниқтараш ки тақрибан ҳеҷ кас фаҳмонда наметавонад. лекин як чиз дигаре мо дорем ки ӯро фаҳмонда мешавад, яъне ки чӣ гуна одам метавонад ки дар бурди ҷанговару бозингаро пул кор кунад. Барои ҷавоб гирифтан дар ин савол шумо метавонед ба ссилкаи дар комментарияи видео закрепи шуда бигзарен, регистратсия кунед. Дар ҳамун сайт метавонед бинед ки ба наздикӣ ки бозӣ дора ва ки ҷанг дора. Дар ҷанговару бозингари хитон метавонед пул кор кунед. Ба ссилка дар омада регистратсия кунед. Фаромӯш накунед ки дар вақти полни регистратсия кардан промокоди канала истифода баред. Ин промокод мувофиқи пули мондагитон дар депозити аввалтон ба шумо бонус метавад. Ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепи шудагӣ. 3 июни соли 2014 Ларс митинги 28 сола бо ҳамроҳии гурӯҳи рафиқош ба курорти баҳрӣ меравад дамгирӣ қимҳои тиллоии Болгария. ҳангоми дар ӯ ҷа расиданаш Ларс бо як гурӯҳи фанатҳои футболӣ муноқиша мекунад ки дар вақти ҷанг барабани перепонкаи гӯшаш осеб мебинад ва духтуро ба ӯ тавсия метаҳанд ки то вақте ки гӯшат соз нашавад дар самолёт парвоз накард. танҳо баъди сеҳат шудани гӯшаш ӯ метавонад ки ҳамроҳии рафиқош ба хонашон парвоз кунад баргарда. лекин баъдан рафиқош наместанд ӯро интизор намешаванду парвоз карда мераванд. ахири Ларс боша танҳо мемонад ва ҷойгир мешавад дар як меҳмонхонаи арзон. баъди гузарондани як шаб дар ӯ меҳмонхона ӯ худша дига хел ҳис мекунад ва рафтораш тағйир меёбад. дар сообщение ба модараш менависад ки ӯ дар ҷои на он қадар амн қарор дорад ва аз ӯ хоҳиш мекунад ки кредитни картаи ӯро маҳкам кунад ва ҳамчунин ӯ ба модараш мегӯяд ки пинҳон мешуд аз 4 марде ки аз думи ӯ мепоиданд. мумкине ки ба хотири ҳамун тарси худаш Ларн ба аэропорт равона мешавад ки камераҳои назоратӣ даромади ӯро дар аэропорт мебинанд. баъди як чанд дақиқа тавассути камераҳо дида мешавад ки ӯ аз аэропорт берун мебарояд ва ба раҳ давида аз аэропорт дур мешуд. баъдан Ларса ҳеҷ кас намебинад ва аз ӯ ягон хабаре нест то ҳамин рӯза. ягон кас намедонад ки бо ӯ чӣ рух додагиае ва аз кӣ ё ин ки аз чӣ ӯ фирор мекард дар аэропорти Варне. ин запис сабт шудагиае тавассути видеорегистраторе ки дар яке аз мошинҳо насб карда шудагиае дар як ҷои Россия. ҷои аниқ маълум нест куҷое. дар запис дида мешавад ки фура хеле ҳам сахт резка ба дигар тараф мегардонад, қариб ки дар мошини аз ӯ тараф омада истода мезад. баъде ки фура худша рост мекунад, мо мебинем ки дар раҳ як одам гузашта истае. аз ҳамин бармеояд ки фура нахост ки ҳамин одама бизана ва сабаби гардондани ӯ дар ҳамин буд. лекин дар инҷа савол ба миён меояд ки ин одам аз куҷо баромад. агар ки мо хуб бинем, дида мешавад ки пеш аз оне ки фура мегардона ҳамин зан дар ҳамуҷа истодагӣ буд. лекин дар ин майдони калон ӯ куҷо меравад ва сару либосе ки ӯ пӯшидагиае либосҳои лабораторияе. дар инҷа мо ягон балниса ё ки лаборатория надидестем ва аз ҳама да ҷолибиш чие ки ин зан чӣ ба ин қадар оромае. ҳатто баъде ки ҳамин қадар кори қариб аварини рух додан, ӯ гашта ба фура нигоҳ намекунад ва оромона раҳ гузашта истае, ҳатто намедавад. ин ба фикрам ягон доктор нест я либоси лаборатория надорад, мумкин ягон девона аз девонахона гузашта омадагӣ боша. барои чӣ хотир ки одам наметавонад ки дар чунин ҳолат ин хел бетағйир боша, ягон чӣ ҳис накунад ва одамое ки видеоро дидан ӯ мегӯянд ки мумкин ин ягон одаме боша ки аз гузашта сафар кардагиае ва роҳи сафар дар замона ёфтагиае. хечи ҳайди гузашта ҳам омада боша ба шарт нестае ки ӯ ақибша нигоҳ накунад ки фура қариб буд ки мара ё ки дар ягон мошин мезад ба сабаби майи тупой. шумо метавонед фикрҳоятонро дар комментария бинависед ки ҳавои дар инҷа чӣ рух дода истае. ин видеозапис тариқи камераи назоратӣ соли 2003 ба навор гирифта шудагиае дар яке аз меҳмонхонаҳо. сотрудникҳои меҳмонхона равона мешаванд ба тарафи ҳуҷраи 209 ба сабабе ки аз уҷа як овоз мебаромад. чаро во ба тарафи ҳуҷра равона мешаванд? чӣ овоз баромад? хай, одамое ки дар уҷа зиндагӣ мекунанд мумкин баланд гап задагӣ бошанд. не, гап дар сари он меравад ки ӯ вақт ӯ ҳуҷра холӣ буд.
дар оҷа ягон меҳмон набуд. вақте ки сатруди ки меҳмонхона ба ҳуҷра наздик мешава, овоз то чандӣ баланд шудан мегирад ва дигар корманди меҳмонхона ба ин тавсия метаҳад ки интизор шава омадани политсияеро ки аллакай дар ин бора хабар дораву ва ӯо дар раҳанд. лекин ӯ амраи хича гӯш накарда политсиёро интизор намешававу ба хулосае меояд ки вориди ҳуҷра шава. вақте ки ӯ ба дар наздик мешава, мо мебинем ки чизе ба коридор медава як сояи пеш аз оне ки чароғҳои коридори меҳмонхона маргат мекунанд. вақте ки коргари меҳмонхона аз ҳуҷра мебарояд, ӯ хеле ҳам тарсида ба назар мерасид. ӯ ҳайрон шуд. вақте ки ӯ ба ҳуҷра ворид мешавад, дар дохили ҳуҷра ҳама чӣ чапа буд, мебело чапа кардагӣ буд, холин даронида ва душ гирён буд. ногаҳон видео резка манъ мешавад. баъдан маълум нест ки дар инҷа чӣ рух додагие. оё ин дар аслан призрак буд? оё ҳамин сояе ки мо дар коридор дидем ки аз ҳуҷра баромад метавонист ки сабаби гирён кардани душ ва чапа кардану даронидани холин дар ҳуҷра бошад? фикрҳои худтона метавонед дар комментария бинависед. бо он нигоҳ накарда ки ин видео хеле ҳам кӯҳнае, лекин боз хеле ҳам ҷолиб ва ғайриоддие. 14 октябри соли 2009 ду шоҳид мегӯянд ки як ҷисми секунҷаи муаллақа дар болои меҳмонхона мушоҳида карданд, ҳангоме ки вориди ӯ шуда дар оҷа ҳуҷра гирифтанд. ва албатта ки ӯ меҳмонҳо дар бораи чизи дидагишон ба властҳо хабар метаҳанд. баъдан ду марди ғайриоддӣ бо либосҳои сиёҳ вориди меҳмонхона мешаванд дар ҷустуҷӯи ҳамин шоҳидо. дар ин навори камераи вестибюли меҳмонхона ду мард дар либосҳои сиёҳ дида мешавад ки вориди меҳмонхона мешаванд. ин ду мард хоҳиш мекунанд аз кормандони меҳмонхона ки бо ҳамун ду шахсе ки чизи секунҷаи муаллақа дар болои меҳмонхона дидагиянд суҳбат кунанд. лекин кормандони меҳмонхона ба ин ду марди сиёҳпӯш мегӯяд ки мутаассифона ин меҳмонҳо дар меҳмонхона нестанд, ӯ аллакай рафтанд. ма фикр мекунам мумкин тарсида рафтагиянд. а корманди меҳмонхона баъдан мегӯяд ки ин ду марди либосҳои сиёҳдоре ки шоҳидора пурсиданд хеле ҳам ғайриоддӣ ва пӯсти рӯшон пиркидагӣ буд. қошу миҷа надоштанд ва рӯпак намезаданд ва ба ғайр аз ин ҳардушон ба монанде ки иш якдигариша копия карда як хел рафтор мекард, як хел қадам мезаданд, як хел роҳ мегаштанд ва ҳардушон як хел намуди зоҳирӣ доштанд. ва ҳамчунин коргари меҳмонхона мегӯяд ки ҳар ду мардо як намуд мӯҳи сиёҳ доштанд ва мӯҳои ӯ ба монанди парики сохта ба назар мерасид, то ки сари кала пинҳон кунӣ. ва ҳамчунин корманд мегӯяд ки чашми ӯ сиёҳи кабудчаи хеле ҳам калон калон буд ва ҳангоми суҳбат кардан бо корманди меҳмонхона ӯо рӯпак намезаданд тамоман. ҳангоме ки ӯо вориди меҳмонхона мешаванд, шумо дар кадр дида метавонед ки ҳардушон як хел қадам мезананд ва марде ки аз тарафи чап истодагиай поҳоша рост қабида наметавонад. оё ё кӣ буданд? чӣ хеле ки дар интернет ҳамин хел маълумот ҳастай, ҳар як дофе ки одамо ягон чизи ғайриоддиро дар осмон ба мисли нло мушоҳида мекунанд, ҳамин хел одамои сиёҳпӯш пайдо мешаванд. оё ё ягон агенти сверхсекретни правителства буданд ё ин ки ягон намояндаи инопланетянино ва ба ҷустуҷӯи шоҳидо омаданд, то ки маълумоте ки ӯ дошт аз ӯ нобуд созанд. ва агар ки мо бигем ҳамун чизи муаллақ дар аслам ягон аппарати инопланетянино боша, пас ӯ ҳатто тавоноиҳое доранд ки звоноки дуруни атела перехватид кунанд, барои чӣ хотир ки ӯ меҳмонҳо ба правителства хабар додагӣ буданд, а ба ҷои ӯ ё омаданд, ё ки ӯ қатъӣ ё ягон алоқамандӣ доранд. ман намедонам бардора, шумо фикротон дар комментария бинависед. неки як чизаш ғайриоддие ки чӣ ба ё ба одами оддӣ монанд набуданд, хошу миҷа надоштанд, чашмошон сиёҳи кабудчаи калон калон буд ва дар вақти сухан гуфтан рӯпак намезаданд ва ҳардушон ба мисли дугоник як хела буданд. ин муаммо то ҳолора беҷавоб мемонад. ин видеои ғайриоддии дигар дар роҳи Синтаи Хитой ба навор гирифта шудагиае. вақте ки ду фургони сафед чхеле ки химон тангеншон мегем ба чораҳа наздик мешаванд, як чизи хеле ҳам ғайриоддӣ рух метавад. гӯё ки ӯ дар воздух бархӯрда баъдан чапа мешаванд дута бо як мошини дигарам аз ӯ тараф, ҳангоме ки мехоҳад бигарда бо ӯ ҳам ҳамин кор рух метавад. мо ин ҳолата дар як видеои пешинамо фаҳмондагӣ будем ки одамо метавонанд ҳамин хел монтаж кунанд. мисол мошино дар аслан ба дигар мошин бармехӯранд, баъдан ӯ мошинои дигара ба тавассути
монтаж тоза мекунанд. лекин дариҷа як гапае ки агар ки мо ҳамун ҳолата бигем дар ҳамиҷа кардагиянд, дариҷа як саволи дига меояд ки дар чорраҳа чӣ хеле ки шумо мебинед аз ин тараф одам омадааст, дар ин тараф мошина, дар ин тараф скутер рафтааст, яъне ки логически мо фикр кунем аз ин тараф мошин рафта дарвоз задан наметавонист. Пас дариҷа чӣ рух додааст? Ва ин мошино ба ӯ қадар суръати баланди ҳам наомадаистанд ки ба ягон мошин надида бар бихӯранд. Ва якташ рӯз ин тараф бар мехӯра, якта дигаш рӯз усу бар мехӯра, бо як мошини дига аз ӯ тараф бар мехӯра. Бошин бардору фикротно дар комментария метавонед бинависед. این ویدیو در اینترنت سال 2014 از طرف یک مرد با نام تد پهن کرده می شود و این شخص مردی عادی نیست، یعنی که او میگه که از سال 1973 در پلیسیا کار میکنه، یعنی که از این گپ برمیاد که او چیزی فیک دروغی را نمیتونست که در اینترنت پهن کنه. تد میگه که از همسایه خونه یک صدای خیلی هم غیر عادی میشنوید، به همین خاطر اومد که او را تفتیش کنه. وقتی که مرد وارد خونه میشوه که پرتافته شده و سوختگی به نظر میرسه، کامera را به طرف یک پاره گازی میکنه که در زمین پرتافته شده. بعد چی فریاد میکنه به طرف خونه که آیا هست در اینجا یگان کسی یا اینکه نه. شما هم در کامera شنیدید یک آواز غیر عادی را که همین مرد به خاطر تفتیش کردن همین آواز اومده. وقتی که کامera را به طرف تیریزه میکنه، یک روی دیده میشود که یک لحظه اخچه نمایان کرده گشته پنهان میشود و بله نو گفته نمونه که رو خیلی هم روی زیباه. بعداً معلوم میشود که گازیتی که مرد از حولی همو خونه میوه، در او گازیت یک استاتیا درباره یک زن، روز ویرز، که این زن او وقت مشهور بود همچون جادوگری دلره. حسابیده میشود که این جادوگر 12 آدم سال 1900 سیم کشتگیه، لیکن همسایه‌هاش رد میکردند که ضد او شاهدی بودند، برای چی خاطر که او باور داشتند که یک قوه غیر عادی داره و با او میتونه که ضرر برسونه و میتونه که فرزندای او را بیماری مرگاور کنه. و همین خانه پرتافته و سوخته شده ای که این زن به اوج آمدگی صاحب پیشینش ана ҳами занай. Чунин савол ба шумо: оё ҳамун сояи базибаке ки аз тиреза кала кашид метавонист рӯҳи ҳамин зан боша ва ӯ овозу аз куҷо буданд? дар як переулкаи Тайван соли 2015 як ҳолати хеле ҳам даҳшатнок тавассути камераи назоратӣ ба навор гирифта шудагиай. ҳангоме ки дар кӯча борон боридааст, як одамеро мо мебинем ки тарафи скутер омадааст, а дар охири кӯча боша як скутери дигар мегзара. ҳангоме ки скутер мегзара мерава, дар пишти мошин мо як калаи кӯдака мебинем ки аз пишти мошин кала кашидааст. чизи ҷолиби ин видео дар чие ки агар ки шумо ба диққат тамошо кунед, велосипеда ё ин ки скутерие ки ба ӯ тарафи раҳ мегзара, чере сари ҳамин духтар балони ӯро мебинӣ, яъне ки духтар қариб ки прозрачния ба монанди рӯҳ. иша аҳамият бутен ки либосои ӯ сирхай. ман ин гапа барои чӣ гуфтам? Дар Тайван ҳамин хеле як легенда ҳастай бо номи духтарчаи либоси сирхдор, яъне ки призраки духтарчаи хурди либоси сирх доштае ки одаморо шикор мекунад. ягон каса қаб назад ку, қаб мезад бо интерес мешид. این ویدیو در بیمارخانه گادالахари مکزیکا به نوار گرفتگیه. ما درباره در یک ویدیوی پیشین هم با فکرم گپ زدگی بودیم. اگر در یادی کسی باشه در کامنتاریا میتونین بنویسین. و جا میفهمم که подписчикои کانال همه ویدیو رو تماشا میکنن یا اینکه نه. در ویدیو ما یک گروهی طبیبا را میبینیم که یک دیگریش به نوار گرفته شوخی و خنده کرده ایستن و در یک وقت در پشتی در یک سایه میگذره. شخصی که کامera کرده است بود این سایه را دیده ба тарафи оператсиони медава. барои чӣ хотир ки уҷа коридор нест, ӯ сояе ки гузашт наметавонист ки дар дохили ӯ боша, уҷа маҳкам буд ва ягон раҳи баромадам надорад. ба ғайр аз оне ки шахсе ки дар уҷа гузашт дар дохили оператсиони набуд, бо як чизи ғайриоддӣ ва даҳшатноки дигар рух метавад, яъне ки ашёҳо ба ҳар тараф меҷунбанд хид ба хид. баъде ки столи чархакдор ба як тараф ҳаракат мекунад, табибон сахт тарсида аз ҳуҷра берун медаванд. ҳангоми гирехтан мо мебинем ки камера гирд ба гирди ҳуҷра тоб мехӯрад ва мо ягон чиз намебинем. савол дар ҷа ба миён меояд ки дар аввали кадр мо дидем ки дар дохили ҳуҷра як соя гузашт. ин чӣ буд? оё ин метавонист призраки ягон шахсе бошад ки дар дохили ҳамаи оператсиони мурдагиай?
این ویدیوی даҳшатноки баъди соли 2016 дар YouTube паҳн карда шудагиай. Видео кадом склада ба навор гирифтагиай ки дар ҳуҷра мо мебинем ҳама ашё чапа кардагиай ва ягон одам дар иҷа нест. Лекин канори столи чапа кардашудагӣ як соя мебароя ба мисли ягон морай, намедонам сверхскоростной поездай чиай ба берун мебароя. Ҳангоми ҳаракат кардани ҳамин чизи ғайриоддӣ свет маргад мекунад. Маргад кардани свет дар ҳамин вақт совпадение ки маҳз дар ҳамин вақт маргад мекунад. Ва ин чиай? Агар призраки одам боша ба намуди одама ё ин ки призракҳо метавонанд худшонро ба дигар форма кунанд, ё ин ки призраки ягон мора, ё ин ки дар иҷа як чанд рӯҳи ҳастанд ки бо якдигариш пайвастанд ва димидардим рафтаистиянд. Дар ин муаммо ҷавоб ша ба фикрам ки мо шумо ҳеҷ вақт намеоем. наворе ки шумо дар экран дидестен як порчаи видео ҳастае ки дар Якутия рух додагиай ва тавассути мессенҷер одамо дар якдигариш рӯй кардагиянд. Дар ҳаво як доғира мо мебинем ки аз як тараф зебоай ва аз як тараф хеле ҳам даҳшатнокай ва сабаби пайдоиши ӯра ҳеҷ кас намедонад ки вабше ӯ чиай, аз чӣ хотир пайдо шудагиай ва дар оҷа чӣ мекова. Агар мо бигем абрай, не и абр нестай. Агар бигем ки хати ягон ракетаи нав парвоз карда шудагиай, хай хат аз замин то болора бояд баровар ку дар ҳамун якҷо местабад. Ин видеоро як шаҳрванди ҳамун территория ба навор мегира. Ҳангоме ки ба мошин мегзашт ба ӯ территория, ҳамин чиза мебина. Мошина манъ карда ба навор мегира. Ва ин чиза як одам не, чандин одам мушоҳида кардагиай аз ҳар тарафи раҳ. Шумо фикротна дар ин бора бинависен ки чиай? Ягон мумкин медузаи ҳавоӣ боша, ман наметавонам, ё ки призраки медуза боша. Вабше медузадан монандай. ва шахсое мехоҳанд ки барои видеоҳои мо миннатдоришонро ба канал бирасонанд, барои шумо ин кора YouTube осон кардагиай. Инструксияш дар болои видео дидестен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.